ассалому алайкум ба он нафароне ки навори мазкурро тамошо мекунед. аз шумо хоҳиш менамоем ки 2 дақиқаи худро сарфи дидори навори мазкур намоед. ин ҷавон Шаҳзод ном дорад ва 22 сола аст. ӯ тақрибан 2 сол қабл ба бемории саратон яъне рак гирифтор шуд. 6 курс химия гирифт ва ҳоло табобаташ идома дорад. ин расмҳо ҳолати солимӣ ва бемориашро нишон медиҳанд. Шаҳзод бояд боз 4 курс химия, баъдан чанд курси дигар нур гирад ва табобаташро баъд аз он низ идома диҳад. барои як курси химия танҳо маблағи дорувориаш аз 10 000 сомони зиёд масраф мешавад. Шаҳзод дар оила як писар аст. худ низ оиладор мебошад. волидонаш ҳама ҳастиву дороии хешро сарфи табобати фарзанди худ намуданд то сиҳат шавад ва ҳоло барои идомаи табобат дигар шароиташон намонд. духтурон мегӯянд ки ба зудӣ бояд табобаташро идома диҳед ва умед барои сиҳат шуданаш низ ҳаст. аз ҳар яки шумо мардуми саховатпешаву дасткушод эҳтиромона хоҳиш менамоем ки барои наҷоти ин ҷавонмарди яккаписар кӯмаки худро дариғ надоред. шояд кӯчактарин кӯмаки шумо барои наҷоти Шаҳзод сабаб гардад. сиҳат ёфтани Шаҳзод шояд аз кӯмаки кӯчаку бузурги шумо вобаста бошад. биёед ба ин додарамон дасти кӯмаки худро дароз намоем ва ҳамватанамонро аз марг халосӣ бахшем, то мисли мову шумо шаҳди зиндагиро чашад. рақамҳои кортҳои Сбербанк, Душанбе Сити ва Алиф дар мониторҳои шумо инъикос ёфтааст. ин кортҳо ба худи Шаҳзод мутааллиқ аст. маблағҳои шумо рост ба дасти худаш меояд. аз натиҷаи кӯмакҳои шумо боз навор намуда шуморо огоҳ месозем. Шаҳзод инвалид аст ва ҳамаи ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи табобатро дорад. дар роҳи Аллоҳ кӯмаки худро дариғ надоред. аз ҳар яки шумо барои дастгириятон сипосгузорем.